ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ма кафедраи ҳарбӣ хондум. Билети ҳарбира берудба метиҳанд ё ки не билети ҳарбӣ наметиҳанд. Ака аблава саршидаи ҳозир чандум сар меша қапидан илтимос ҷавоб ден. Охир ба воситаи посредник кор накун аввалиш ки бародар. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, як ахбороти нав дастрас кардагем, айни ҳол ба шумо мефаҳмонем ва дар давоми барнома саволҳое ки роӣ кардагем мехонему ҷавоб мегардонем. Ахборот оиди аз Калуга ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ду хатсайри нав роҳандозӣ кардагиянд. Яъне Калуга дар Федератсияи Россия мебошад ва аз Москва тақрибан 210 километр дуртар. Парвозҳое ки муқаррар кардагиянд бо тавассути ширкати ҳавопаймоии Уральские авиалинии аз Калуга ба шаҳри Хуҷанд ва Кулоб. Ба Хуҷанд рӯзҳои панҷшанбе соати 9:35 парвоз муқаррар кардагиянд ва ба Кулоб боша рӯзҳои ҷумъа аз Калуга парвоз муқаррар кардагиянд. Нархи билетҳошон шурӯъ мешавад аз 5287 рубл то 11000 рубл дар бар мегирад. Барои чӣ то 11000 рубл? Барое ки агар шахсиятҳое ки дастрочни билет гирифта омаданӣ бошанд, билет 11000 рублшон меғалтад. Вале шахсиятҳое ки ба охири моҳ билет гирифтанӣ бошанд, агар барои ӯ шахсиятҳо 5287 рубл билет дар бар мегирад. Ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки аз шаҳри Хуҷанд ва аз Кулоб ба Федератсияи Россия шаҳри Калуга рафтана низ чиптаҳо ба фурӯш буромадагӣ ҳастанд, вале мутаассифона Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Калуга рафтан билет қиматтар 36000 рубл дар бар мегирад. Бисёри нафарҳо мегуфтанд ки аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон билетҳо кай арзон мешавад, чи ба Узбекистон арзон ва примои рейсҳо арзон нестанд. Хушбахтона вақташ расид, примои рейс аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон билетҳо арзон шидан, ҳатто нархи билетҳои Узбекистон ҳам арзон шудагӣ 5287 рубл дар бар мегирад. Мегзарем ба қисми хондани саволҳо. Муҳаммад нависад: салом ака, як савол дорам. Зан метавонад бе мард ЗАГСа ҷудо кунад? Агар ки мард розӣ набоша, не наметавонад. Вале агар дар ҳолате ки мард дар Россия қарор дораву худшам розия барои ҷудо кардани ЗАГС, дар ин ҳолат метавонад ки ба воситаи давернес дар рафти мурофиаи судӣ аз баҷош ягон кас иштирок кунад ва ЗАГСа пас аз додани муҳлат бекор мекунанд. Дар ҳоле ки агар он мардак худаш розӣ бошад, дар ҳақиқат ки мисол ба баъзе сабабҳое мешавад ки аз Россия ё ки аз ягон давлати дигар ӯ наметавонад ба Тоҷикистон биёяд ҳамун ҳолатда. Дар ҳамин ҳолат мешавад ки ба давернес ҷудо кунанд ЗАГСа. Дилшод Сангалӣ нависад: салом акаи Сорбон, автобусда пардохт накунӣ қапидан ҷарима кардан. Москвада пардохт накунӣ қапидан чӣ мешавад? Мо дирӯз дар бораи ҳамин фаҳмондем ки шахсиятҳоеро ки мисол барои ягон ҳуқуқвайронкунӣ, яъне административни правонарушения дастгир мекунанд ё ки ҳамин ҳуқуқвайронкуниро содир мекунанд, ҷаримаро пардохт намекунанд, ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд. Ана ҳамин корам даже сабаб шида метавонад ки виесчона маҳкам кунанд. Барое ки аз 2 маротиба зиёд ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ агар дар Россия содир кунӣ, бо тариқи автоматӣ дар амус чорни списка дохил мешавӣ, депорт мекунанд. Ва ногуфтанам она ки ҳар як нарушение ки шумо мекунед дар базаи уҷа сахранид мешава меиставу. Саидов нависад: ҳама ба умед комментария менависанд, намехонӣ ҷудо мекунӣ. Барои чӣ? Барое ки бисёри комментарияҳо саволҳои такрориянд ё ки бисёри комментарияҳо як хеле менависонанд ки мақсад ҳамура нахонӣ хубтар аст. ба ҳамин хотир ман бисёртар мегӯям, агар касе ки ба саволаш ҷавоб нагирифт дар Инстаграм бидроим бинависонед, ҳатман дар уҷа ҷавоб мегардонем. Қурбонов нависад: салом акаи Сорбон, ман кафедраи ҳарбӣ хондум. Билети ҳарбира берудба метиҳанд ё ки не? Билети ҳарбӣ наметиҳанд то рафта ки хизмат накунӣ 1 сол. Хуршед нависад: акаи Сорбон, пас аз қарори Путин тамом шидан, ба дигар шаҳрҳои Россия рафта аз нав патент карда метавонӣ ё ба Тоҷикистон рафта бозгашта омадан дар кор аст. Вақте ки агар патенти шумо буд шиданӣ боша,
به عبور کردن مرز میتونه که پتنتون از سری نو کنین. لیکن با یک شرط، با شرطی که شما یک ماه پیشکی باید حجت‌های خودتون الکی با FMS پیشنهاد کنین که پتنت ما بود میشه و از سری نو حجت گذاری کنین. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристиҷаи гап занен, скидка дорам. Шарипов нависай: ака салом, 3 моҳ пеш омадам ба Россия, ягон документ надорам, метавонам патент кунам? Ака ҷавоб диҳед: албатта метавонӣ, мерай регистратсия мекунӣ аввал ва баъдан патент мекунӣ, вале барои бе документ гаштан, бе регистратсия ёки бе патент кор карданат 5000 рубл ҷарима меспорӣ. агар ки ин қарори президенти Россия намебуд, дар ин ҳол дастгир мекарданд, депортатсия мекарданд, вале ба қарори бировардаи президенти Россия айни ҳол ҳамун шахсиятҳое ки бе патент кор кардесанд, вақте ки дастгиршон мекунанд ё вақте ки ба хоҳиши худшон ба FMS мераванд, 5000 рубл ҷаримашон мекунанд ва документошона то'g'ri мекунанд. вале агар ҳамин қарор ки ба охир расид, дигар ҷарима ҳам намекунанд, мегиранд, депорт мекунанд. умед холов нависад: салом алейк акай Сорбон, ака ростай то 3 сентябр вақтай барои патент кардан. бале ҳамин қароре ки мо нав гуфтем, яъне қарори президент, то 3 сентябр муҳлат дора ки бирем патент кунен ёки регистратсия кунен. идрис Рауфи нависондай: ака аблава саршидай, ҳозир чандум сар меша қабидан, илтимос ҷавоб ден. яъне ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ шудагиай. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарора аллакай ба имзо расонид. Маҷидов нависад: Сорбон братишка билет чанд май ай Тоҷикистон. билет мо дар аввали навор гуфтем ки ай Тоҷикистон ба Россия 36000 рубл ёзӣ. Салимов нависад: салом ака, ҳамун рӯз 28 сола шавӣ, ба пагаша биқапан хизмат мебаранд. не бародари азиз, ами 27 ки пир кади, 28 сола шидӣ, аллакай аз даъват ба хизмат озод мешавед. Шарифзода нависад: салом ака, мегӯянд ки депортора ҳуй мекунанд баъди даҳам, ростай? мутаассифона ягон ахборот дастрас кардагӣ нестам дар ин бора. Ҳабибулло Саидов нависад: бародар, ман чанд сол мешавад документ надорам. барои патент кардан посредник 50000 мегӯяд, 40000 гуфтам, негуфт. қасам дурӯғ намегӯм. охир ба воситаи посредник кор накун. аввалаш ки бародар, дуюмаш ки ба FMS бира, ба FMS муроҷиат ки корта буд мекунанд, патент ҳам то'g'ri мекунанд, дигар ҳуҷҷатот ҳам то'g'ri мекунанд. шод тиҷей нависад: чи ба ака ҳама мега депортора авф мекунанд, шумо мегӯен намекунанд. ман нагуфтам намекунанд, ман гуфтаистам ки ягон ахборот надорам ма дар ҳамин бораи виездора шудан ёки нами депортатсияро авф кардан. як ҷустуҷӯ мекунем ё ягон ахбороти нав дастрас кардем, баъд пешниҳод мекунем, ҳамаша мефаҳмонем ба шумо. усанов нависад: салом акай Сорбон, моҳи октябр патент супорида намешавад. ман моҳи июл омадагим, ягон бор милитсия қапидагӣ нест соли. метавонӣ ки ҳозир барои FMS муроҷиат кунӣ ва патенти хита биспорӣ, то ҳамин охири моҳа дастрас мекунӣ аллакай. то қарор буд шидан шата дастрас мекунӣ ва ҳеҷ касра ҳичӣ намекунӣ. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.